фестивали ҷумҳуриявии китоби кӯдакону наврасон дар шаҳри Турсунзода доир гардид. Ин чорабинӣ бахшида ба 70-солагии адиби маъруф Юсуфҷон Аҳмадзода гузаронида шуд. Адиби соҳибҷашнро дигар шоирану нависандагон аз ҷумла шоираи Ширинкалом Латофат Кинҷаева, директори китобхонаи давлатии бачагонаи ба номи Мирсаид Миршакар Ҳусейн Сафарзода ва якчанд меҳмонони дигар аз ҷумҳурӣ ҳамраҳӣ карданд. Меҳмононро дар саҳни осорхона ва китобхонаи марказӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва аҳли ҳунар пазироӣ намуданд. меҳмонон нахуст аз осорхонаи марказӣ дидан карда бо таърихи шаҳри Турсунзода ва фарҳанги бою ғании мардуми ин гӯшаи кишвар ошно шуданд. Шоир Абдуқаҳҳори Қосим меҳмононро бо ёдгориҳои таърихӣ ва дигар мусаввараҳо, ки ифодакунандаи арзишҳои неки гузаштагонамон аст, шинос кард. баъдан барои меҳмонон намоишномаҳои консертии дастпарварони мактаби санъати шаҳр пешкаш гардид. сипас дар толори маҷлисии китобхонаи марказии шаҳри Турсунзода конфронси адабӣ бахшида ба мавлуди адиб Юсуфҷон Аҳмадзода доир шуд. Зафар Сафаров, намояндаи мақомоти маҳаллӣ, аз номи роҳбарияти шаҳр кулли меҳмононро ба шаҳри шоири шаҳир, қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода хайрамақдам гуфт. аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода барои адиби маъруф Юсуфҷон Аҳмадзода ҷомаву кӯлоҳи тоҷикӣ тақдим гардид. зимни ин нишаст шоир Юсуфҷон Аҳмадзода аз пазироии гарму ҷӯшони турсунзодагиҳо изҳори хушнудӣ кард ва якчанд шеърҳои бачагонаи худро қироат сохт. пурвоқаи бекорӣ дар созаи деворӣ дасту поян набошад самбусаи тайёрӣ. дар поёни чорабинӣ директори китобхонаи марказии шаҳри Турсунзода Гавҳар Саидова иброз дошт, ки баргузории чунин чорабиниҳои аҳамияти хуби тарбиявӣ дошта хеле муҳим аст. ба ин хотир оянда низ мо тасмим дорем, ки ин гуна мулоқоту суҳбатҳоро бо шоирону нависандагони шинохта бештар доир намоем. бо ин роҳ завқи баланди шеърнависию шеъргӯии насли наврасро бедор хоҳем кард, гуфтанд дастандаркорони фестивали ҷумҳуриявӣ. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Дилмурод Шарипов барои барномаи иттилоотии хабар.